салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз мо як бародари олиқадрро даъват кардем ба суҳбати озоди мо, чунки мо эҳтиёҷ ба ҳамин суханҳо дорем, эҳтиёҷ ба ҳамин панду насиҳат дорем. ина бародаро, ин аст вазифаи малакулмавт. замоне ки ӯ омад, пиру ҷавон, бою гадоён, вузарову умароро яке паси ҳамдигар аз миёни одамият ба ин ҷо меорад. ӯро парвое нест аз он ки ҳоло яке тавбае накарда, дигаре намозе нахонда. ӯро парвои пулу молу аҳволи одамият нест ба худо. пас ҳар лаҳзаву ҳар сония тайёр бояд шуд, ай бародару хоҳарони имонии ман. оббо эй дил, ту чаро дар ин ҷаҳон бехабарӣ? шабҳои дароз дар талаби симу зарӣ. аз моли ҷаҳон насиби ту як кафан аст, он ҳам ба гумон аст, барӣ ё набарӣ. худое карда бошад ки моро низ насиби ин ҷо гардонад. чун мешунавем якеро об бурда, дигаре дар дашту биёбон мурда, насибашон лоақал як кафан ҳам намешавад. бисёр наворҳои ҳархела мо мебинем. мо хостем ки имрӯз дигар хел навор кунем. ба ҳамин хотир бародар Сангинро даъват кардем. ташаккури зиёд ки суханҳоро рад накардем. дӯстони азиз, сарпарасти навори мо тарабхонаи Читирчикен аст ки дар рӯбарӯи донишгоҳи омӯзгорӣ аст. марамат кунед. зиндаву саломат бошед. якум хутонаина муаррифӣ кунед. шоир мегӯяд ки ҳар луқма ки мехӯрӣ бигӯ бисмиллоҳ, ҳар як нафасе фурӯ барӣ ё Аллоҳ, ҳар кор ки мекунӣ худо хоҳад гӯй, корат ба ривоҷ мешавад иншааллоҳ. аввалан ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон, саломи худро ба кулли мардуми шарафманди тоҷику тоҷикистониён, тоҷикони берун ва даруни кишвар мерасонам ва баъдан саломи худро ба тамошобинони канали Ҳамнаво ки ӯро бародари мо Али Акбарҷон пеш мебарад мерасонам. хайр, ман Бобиев Сангимурод, зодгоҳам ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. айни ҳол дар ватан қарор дорем. хайр, чун ба ҳамагон маълум аст ки кам видеороликҳои панду насиҳатӣ мекунем. ин ҳам бошад, ҳама аз панду андарсҳои бузургонам аст. бисёре аз ростӣ аз ҳамватанон ёру дӯстону ҳақиқаташ гӯем подписчикҳо мегӯянд ки ба мо саволҳо медиҳанд. ҳамун чихе мислҳое ки шоирон ҳастанд, мисол то тавони дӯстонро гум макун ва дубайтиҳои дигар панду насиҳатҳои бузургонамон, ҳаминро мегирем пешкаши ёру дӯстону ҳамватанон мегардад. саломат бошед. барои ҳар яки мо модар чизи ноёб аст, чизи қадрдон аст ва мо метавонем якчанд сухан баҳри модарон гӯем. модар ин калимаи бузург аст. албатта модар гуфтед, як қисса ба ёдам расид. ба ҳамагон маълум аст ки нахустин пайғамбаре ки бо худованд вақте роз мегуфт аз қафои парда, ин Мусо алайҳиссалом буд. як қисса аст ки вақте ки Мусо алайҳиссалом бо худованд роз мегуфт, мегӯяд ки ё худоё, агар ман биҳиштӣ бошам, дар биҳишт бо кӣ ҳамсӯҳбату ҳамқиром мешуда бошам, яъне бо кӣ ҳамсоягӣ дошта бошам дар биҳишт. аз худованд нидо меояд ки бо қассобе. пайғамбар ба ҳайрат омада мегӯяд ки пайғамбар бо қассоб чаро? боз аз худованд нидо меояд ва мегӯяд ки бирав ба шаҳри он қассоб ва бо ӯ ҳамсӯҳбат шав дар ин дунё. баъд пайғамбар Мусо алайҳиссалом рӯзҳо, ҳафтаҳо, моҳҳо меравад, сафар мекунад ба шаҳри он қассоб. ба бозор медарояд, мебинад ки кори қассоб аз дигарон ҳеҷ як фарқияте надорад. ҳам чӣ коре ки онҳо мекунанд, ин ҳам ҳамин корро мекунад. оҳиста оҳиста ба назди он қассоб меравад ва мегӯяд ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, ман марди мусофир ҳастам, шабе бошад маро дар маконат ҷой намедиҳӣ. марди қассоб бо ҷони дил ризо мешавад. вақто бегоҳ мешаваду дукони худро баста ба хонаи қассоб меравад. бо ҳам хӯроки бегоҳӣ мехӯранд. қассоб аз сари дастархон бархеста аз шифти деворе, яъне аз кунҷи деворе саватеро фуруд меорад ки дар даруни он як пиразан буд.
сари рӯйро шуста ба ӯ хӯроки гарм дода сарашро силакунон гирифта ба ҷои худ мегузорад. кори қассоб пайғамбарро ба ҳайрат меорад ва оҳиста оҳиста пайғамбар ба назди он сабад мераваду мегӯяд: айо эй мом, айо эй модар, ту кисти ва чаро дар ин чунин ҳолатӣ? баъд пиразан мегӯяд ки: айо эй марди мусофир, бидон ки ман модари ин қассоб ҳастам. солҳо маро чунин аст солхӯрдаву умрдида, вале писарам маро лаҳзае намегузорад ки хориву зорӣ бинам ва ман аз худованди таборак ва таоло таманно мекунам ва дуо мекунам ки писари маро биҳиштӣ ва бо мусо алайҳи салом ҳамсӯҳбату ҳамқиромаш гардонад. шоирам мегӯяд ки: садҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. хира аз он касонам кас хештан ризоянд, ҳарфе ки ношунида ҳарфи ризои модар. хушии ин зиндагиро зарпараст гуфту зар аст, пулу молу ёр дар бар ҳам гӯшае аз мармар аст, ҳам хонае аз мармар аст. аз ятим пурсидаанд: кист ки он ки баҳрат беҳтар аст? гуфт модар: оҳ модар, модари ҷон модар аст. саломат бошед. барои чӣ мо якм дар бораи модар суҳбат кардем? чунки ҳамаи мо медонем ки рости гап дар ҳамин замон хо писар бошад, хо духтар қадри модарро намедонад. ба ҳамин хостем дар бораи модар як суҳбат кунем, чунки бисёриҳо ҳам ҳамин чиздан эҳтиёҷ доранд. каме ҳам бошад дар бораи модар суҳбат мекард. чӣ тавре ки дар боло гуфтем, модарро фақат ҳоло он ки дар ҳамроҳи мо зиндагӣ мекунанд қадрашро намедонем, чун баъд аз сари модар ба сари мо меафтад ки вой бар ҳоли мо, чаро мо қадри модарро дар вақти зинда буданаш надонистем. модар ин чароғи хонадон аст. шумо тасаввур кунед ки вақто агар ки хонаи хубу ороста агар чароғ надошта бошад чӣ гуна аст? худ тасаввур кунед. ба қадри модар ҳолон ки фурсат дорем бояд бирасем. барои он ки ҷавонон ки чун мебинем имрӯзҳо ҳама ман ба иззати нафси ҳеҷ кас назанӣ нестам, лекин ҳаст ҷавононе ки ба қадри модар ё ин ки падар намерасанд. ман гуфтанӣ ҳастам ки модарро бояд эҳтиром бояд кард. хуш, саломат бошед ака. ҳозир боз гуфтем ки мисол якм дар бораи модар ва дуюм бисёрои бародарони мо, апои мо, модарони мо дар ғарибӣ ҳастанд ва хостем баҳри ана ҳамонҳо каме ҳам бошад суҳбат кунем. чӣ хеле ки медонед дар ғарибӣ мераванд, бояд мо дастгиришон кунем ки хичона танҳо ҳис накунанд. ростӣ вақто ки ман кор мекардам дар ғарибӣ тамоми он нӯшу неъмату гуфти гапо хотираҳое ки дар ватан мегузарад дар он ҷо мо дарк мекунем. чӣ тавре ки дар боло гуфта будем меҳри модар, дар ҳамон ҷо вақте кор мекардам ман бисёри бад бераҳмона моро кор мефармонданд, чун диданд ки як фурсате хай баъд аз 2-3 соате ки кор кардем баъд гуфтанд ки истироҳат кунед камакак. ман бо ёрии асбоби барқӣ, номаш бо русӣ ин болгарка мешавад, намедонам русия мехел, ҳамонро дар замин мондаму футбанди худро гирифта як тараф мондаму гуфтам ки барои он ки ҳамун хурдсолиҳои худам ба ёдам расиду, гуфтам ки имшаб модарамро дар хоб дидам ки мегуфт ки писарам, ёд дорӣ ки дар худият доим мегуфтӣ: модарҷон, ман аз шумо ҳеҷ гоҳ ҷудо намешавам, лекин 100 дақиқо тифлигу домони модар хуб биҳиштӣ будааст, чун ба пои худ равон гаштему дар ин ғарибиҳо саргардон шудем. хуш, мо ки шуморо таъқиб мекунем дар сомонаҳои иҷтимоӣ, яъне дар инстаграм, дар он ҷо дидем ки бисёри наворҳои шумо дар васфи ватан аст. каме ҳам бошад барои ҷавонони имрӯза ва барои оянда каме ҳам бошад дар бораи ватан суҳбат кунем. ватан ин бо модар
гӯем пайваст аст. чаро? барое ки шоирам мегӯяд ватан сар мешавад аз гаҳвора. вақто ки мушрикони араб пайғамбарамонро саллаллоҳу алайҳи васалам муҳаммад мустафоро бисёр ранҷу озор доданд ва худованд вақто гуфт ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам акун аз Макка ба Мадина равона шав, яъне рав ба он тараф. чун муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам вақто ки берун аз Макка мешуд, рӯ ба ҷониби Макка, вақте ки баромад рӯ ҷониби Макка ниҳоду гуфт ки эй Макка, ман боз ба сӯи ту бармегардам. барои чӣ? барое ки он Макка ҷои зодгоҳаш буд, аниқтараш гӯем ватанаш буд. яъне ватан, меҳри ватан муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васалламро ба худ кашид. ҳамун гуфторҳо, агар худо худ доност ки бо кадом чеҳра он гашта ба сӯи Макка гуфта бошад ки эй Макка, ман боз ба сӯи ту бармегардам, барое ки зодгоҳи ман ҳастӣ, барое ки кӯдакии ман дар ин ҷо гузаштааст, барое ки пайғамбарӣ ба ман дар Макка нозил шудааст, ман боз ба сӯи ту бармегардам. беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст. ватан ин бо модар яъне ҳамчун мутобиқат дорад. чӣ гуна? мо як мисоли оддӣ орем. агар вақте ки кӯдак дар оғӯши модар, пистони модарро яъне шир мехӯрад, аз оғӯши модар меафтад дар куҷо? дар оғӯши ватан. ҳамин гуна аст. барои ҳамун меҳри ватану модар ин ҳарду як аст. ба фикру ақидаи ман ин аст. барое ки ҳар як шахси ватандӯст бояд ватани худро ҳамчун модар дӯст дорад ва эҳтиром кунад. барое ки агар дар хориҷа бошед, ҳоло ки шумо чӣ хеле ки дар боло қайд карда гузаштем, мардум барои ғарибо, агар тамоми нозу неъматҳо, нӯшу неъматҳо дар ғарибӣ бошад, ин гуна инсонҳоам дидем, бошад хона, дар, кӯдак, фарзанд, тамоми чиз, вайҳои дунёӣ, рафта рафта ҳар дақиқаву ҳар лаҳза хоки ватан, ёди ватан дар сари инсон, дар майнаи инсон омадан мегирад. барои ҳамин мо ба нафароне ки дур аз ватан ҳастанд ҳамеша мегӯем ки дар ёди ватан бошед ва меҳри муҳаббати ватан дигар аст. бале ватанро, ватанамонро чун гаҳвараки чашм нигаҳ дорем, обод кунем, чун чӣ тавре ки бузургон мегӯянд, ҳеҷ як хориҷӣ омада ватани моро обод намекунад. бояд ҳар як шахси ватандӯст саҳми худашро дар ватан, чӣ ба сухан, чӣ ба мол, чӣ ба як чӣ гӯем, агар бояд саҳми худашро гузорад ҳар як шахси ватандӯст. хуш, дар сомонаи Инстаграм як диққати моро ҷалб кард ки ҳамон буд ки мо танҳо омадем, танҳо меравем. амро як қисса мекардем. ман ба мардум чӣ кор дорам? дар шиками модарам танҳо будам, танҳо ба ин дунё омадам, танҳо аз ин дунё меравам, танҳо вориди қабр мешавам, танҳо дар қабр суол карда мешавам, танҳо аз қабр бархестава мешаваму танҳо аз ман ҳисоб гирифта мешавад. иншааллоҳ агар ба биҳишт равам, танҳо меравам, худое накарда агар ба дӯзах меравам, танҳо меравам. тамоми ин ҷойҳо касе барои ман фоидае нахоҳад дод ҷуз амалу кирдору рафторҳоям. пас ба мардум ман коре надорам. саломат бошед. акун бисёр наворҳои ҷолиб дорад. мо инстаграми бародарам менависем, яъне даромада бо худ тамошо кунед. бисёр наворҳои хуб, таъсиркунанда аст ва ютуб канал ютубшам аста. мо ссилкаша таги ҳам видеода мемонем. даромада обуна шавед. канали мо дар сомонаи ютуб ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.